Ҳар як узви инсон вазифаи муайяни худро иҷро мекунад, ки гӯш низ аз он истисно нест. Гӯши инсон аз чанд қисм таркиб ёфтааст. Вазифаи он аз чӣ иборат мебошад? Роҳҳои муҳофизати гӯш аз паёмадҳои ногувор кадоманд? Салом, тамошобинони азиз! Барномаи навбатии «Инсон» манзури шумост. Мо дар барномаи мазкур ба суолҳои зикр гардида посух меҷӯем ва дар бораи ин қисми бадан ба шумо маълумоти заруриро пешниҳод мекунем. Гӯш аз се қисм иборат аст: берунӣ, миёна ва дохилӣ. Ба қисмати берунии он лолаи гӯш ва гузаргоҳи гӯш дохил мешаванд. Ба қисми миёна бошад, устухончаҳои гӯш дохил мешаванд. Қисмати дохилии гӯш аз алазон ва ҳалқаи нимдоира иборат мебошад. Ҳар як қисмати гӯш вазифаҳои махсуси худро дорад. Қисмҳои берунӣ ва миёнаи гӯш ин қисматҳои гузаронанда ва дохилӣ бошад, қисмати қабулкунанда ба ҳисоб меравад. Ҳамаи мо медонем, ки инсонҳо ва дигар мавҷудоти зинда тавассути гӯш садоҳои берунаро мешунаванд. Ин амал чӣ гуна иҷро мешавад? Шунавои гӯш дар натиҷаи лапиши ҳаво ба амал меояд, ки ин лапиш ба воситаи лолаи гӯш ба қисми дохилии он фиристонида мешавад. Дар натиҷа пардаи гӯш ва устухончаҳои мобайни гӯш ба ҷунбиш даромада, садо ба қисмати дохилии гӯш ворид мегардад. Инҷо махсус рецепторҳо ҳастанд, махсус мӯякҳо ҳастанд, ки лапишро ба садо мубаддал мекунанд ва ба мағзи сар ирсол карда мешавад ва аз он ҷо, гӯем ки, анализ карда шуда, ба садо мубаддал мешавад. Қисмати дохилии гӯш мустақим ба асаб вобастагӣ дорад. Унҷо як минтақае ҳаст, дар он ҷо қисмате ҳаст, ки ҳамин лапиши ҳавоӣ, лапиши обӣ, ки дар дохили ҳалазун ҳаст, унҷо ин лапиш бо, гӯем, ба садо мубаддал мешавад, яъне ки ба интиқоли лапиши ҳавоӣ ба садо мубаддал мешавад дар қисмати дохилии гӯш ва ба қисмати мағзи сар фиристода мешавад ва дар он ҷо анализ карда мешавад садо. Қисми берунӣ ин ҷисми аз болои гӯш ва канали берунии он иборат аст. Дар қисмати берунии канали гӯш як қисмати мӯйдор аст, ки дар он ҷо чарбҳо ҳосил мешаванд ва ин мӯякҳо низ вазифаи муҳофизатии худро доранд. Ҳосилаҳое, ки табиӣ ҳастанду онҳоро худи гӯш ҳосил кардааст, зарар надоранд, онҳо баръакс фоидаоваранд. Аксари одамон қисмати дохилии гӯши худро бо ҳар гуна ашёи сахту нарм тоза мекунанд. Онҳо ин амалро ба хотири берун овардани ифлосиҳо ва пешгирӣ аз ворид шудани ҳар гуна ҳашаротҳо ба гӯш анҷом медиҳанд. Аммо дар аксар ҳолат ин шакли тоза кардани гӯш боиси зарар дидани он мегардад, ки яке аз онҳо ин сурох шудани пардаи гӯш мебошад. Мутахассисон мегӯянд, ки таи солҳои охир шумораи бемороне, ки бо сурох шудани пардаи гӯш ба онҳо муроҷиат мекунанд, зиёд шудааст. Сурох шудани пардаи гӯш якчанд то сабаб дорад. Бисёр вақт сабабҳо сабабҳои механикӣ мешаванд, ки дар натиҷаи кофтани гӯш бо гӯшковакҳое, ки ҳаст, ки дар ҳама ҷо, ҳатто ин ки дар ҳамон гӯшковакҳо навишта шудааст, ки барои тоза намудани фақат лолаи гӯш. Мутаассифона, мардуми бевасиби надонистани ин ино мегиранд, дохили гӯшро бо воситаи он тоза мекунанд ва дар натиҷа метавонанд ҳатто ин ки пардаи гӯшро сурох кунанд. Баъзан вақт мешавад, дар натиҷаи шапотӣ хӯрдан ё ҳангоми шиноварӣ кардан метавонад пардаи гӯш сурох шавад. Гӯшковак чизе ҳаст, ки танҳо ба хотири тоза намудани лолаи гӯш, яъне ки қисмати берунаи гӯш истифода бурда мешавад. Барои тоза намудани канали гӯш он хеле хатарнок буда, ҳатто ин ки метавонад, чӣ хеле ки гуфтем, пардаи гӯшро ҳам низ сурох кунад. Ва яке аз мушкилиҳое, ки бисёр вақт бисёри мо бо маризо дучор мешавем, мондани ҳамун саракҳои гӯшковак дар дохили гӯш, ки бароварда наметавонанд, баъд маҷбур мешаванд биён назди мо, ё ин ки дохилтар тела кардани чиркҳои дохили гӯш. Бемориҳои механикӣ ин ҳангоми ҳамин пилтачӯбҳоро истифода бурдан, ки халқи мо беҳад зиёд ин чизро истифода мебаранд. Ҳамон пилтачӯбҳо, бо пилтачӯбҳо гузаргоҳи гӯшро кофта, харош дода, ба бемориҳои отити беруна расонида метавонанд, ба отомикозҳо расонида метавонанд ва ба дигар илтиҳоби отити миёнаи гузаргоҳи гӯш ҳамин оварда расонда метавонад. Мутахассисони соҳаи тиб маслиҳат медиҳанд, ки одамон набояд бо ҳар гуна ашёи сахт ва ё ба истилоҳ гӯшковакҳо гӯшҳои худро тоза кунанд. Ҳар шахс бояд ҳатман дар 6 моҳ ё як сол як маротиба назди духтури гӯшу бинӣ равад ва аз муоина гузарад. Ҳисси шунавоии ҳар инсон гуногун аст. Масалан, одамоне низ ҳастанд, ки ё бо иллати модарзодӣ ва ё дар тӯли зиндагӣ шунавоии ниҳоят паст доранд. Дар робита ба ин мутахассисони соҳаи тиб ду намуди камшунавоиро муайян кардаанд: модарзодӣ ва дар давоми ҳаёт пайдошуда. Камшунавоии дар давоми ҳаёт пайдошуда сабабҳои гуногун дорад. Ин метавонад аз ҳисоби осеб бардоштани пардаи гӯш ва устухончаҳои он ба вуҷуд ояд. Инчунин, якбора баланд шудани садо боиси пайдо шудани иллат дар ҳисси шунавоии инсон мегардад. Ин метавонад садоҳои баланди таркиш ва ё дигар садоҳои аз меъёр зиёд бошад. Садои баланд метавонад сабаби вайрон шудани қисмати асабҳои дохили гӯш шавад. Ҳангоми баланд шудани садо мӯякҳое, ки дар системаи шунавоии одамон мавҷуданд, лапишҳои шадиди садоро қабул мекунад, ки дар натиҷа осеб мебинанд ва мумкин аст, ки ин мӯякҳо дигар ба ҳолати қаблии худ барнагарданд. Инчунин шунавоии пастшунавоии ногаҳонӣ ҳаст, ки бемор дар натиҷа, мисол, ҳангоми шаб хуб буд ва баъд аз он ки аз хоб бедор мешавад, мушоҳида мекунад, шунавоишаш паст шудааст, ки ин сабаби гуногун дорад ва яке аз сабабҳош ин вайрон шудани гардиши хун ба қисмати асабии гӯш аст. Инчунин пастшунавоии модарзодӣ, ки ин бисёр қисмати, гӯем, як мавзӯи бисёр муҳим аст, ки бисёр вақт аз назар дур мемонад ва боис мегардад, ки дар натиҷа кӯдаки бо ин нуқсон таваллуд шуда дар оянда ҳамчун шахси маъюб ҳисоб шавад, аз гуфтор монад, аз шунавоиш монад ва боиси вайрон шудани қобилияти кориш гардад. Ин гуна беморон сабабҳои гуногун дорад. Ин низам сабабҳош метавонад аз ҳисоби бемориҳои генетикӣ ба амал ояд. Мисол, бисёре аз бемориҳое, ки мо мушоҳида кардем, никоҳи хештаборӣ яке аз сабабҳои ҳастанд. Бисёр вақт никоҳи хештаборӣ аст, ки фарзандонашон бо нуқс таваллуд, нуқси пастшунавоӣ таваллуд мешаванд. Ё ин ки яке аз сабабҳои дигар ин аст, ки ҳангоми ҳомиладор будан, ҳангоми ҳомиладор модар ба ғизои солим риоя намекунад ва дар натиҷа аз истифода мебарад аз машруб, шароб ё ин ки аз сигору ва ғайра ин чизо, ки ин боис мешавад ба пурра инкишоф наёфтани ҳалзун, яъне ки қисмати дохилии гӯш, ва ин дар натиҷа оварда мерасонад ба коҳиши шунавоии модарзодии кӯдак. Бинобар гуфтаи мутахассисон, никоҳи хешутаборӣ наздик низ метавонад ба таваллуди кӯдакон бо ҳисси шунавоияшон паст ва ё умуман ношунаво боис гардад. Аз ин рӯ, сарфи назар кардан аз никоҳ бо хешутабори наздик кафолати таваллуди кӯдаки солимро бештар мекунад. Аз ҷониби дигар, мутахассисони соҳа бар ин назаранд, ки барои пешгирии ҳар гуна бемориҳо занҳо бояд ҳангоми ҳомиладорӣ ғизои солим истеъмол кунанд. Дар рӯзи аввали ба дунё омадани тифл кӯдаконро аз назари духтурони гӯшу гулӯву бинӣ гузаронанд. Гузаштан аз ташхис ҳисси шунавоии кӯдакони навзодро муайян мекунад. Ин кӯдак пастшунавоӣ дорад. Мо барои инки дараҷаи пастшунавоиашро бисанҷем ва инки асаби гӯшаш ҳам бисанҷем, бибинем мушкил, problem дар асаб дорад ё дар қисмати дигаи аз гӯшаш, бояд як сери ташхисҳои анҷом бидем. Ин ташхис як тест электрофизиологӣ ҳаст به نام ABR که اینجا یک الکترودهایی رو ما میچسبانیم در پشت گوش و در روی صورت و پیشانی. بعد این سیم ها رو ما وصل میکنیم. بعد از طریق این سیم ها و این الکترودهایی که چسباندیم، عملا ما میتونیم که این دستگاه پتانسیل ها رو جمع آوری میکند، میده به کامپیوتر و کامپیوتر آنالیز میکنه و به ما نشون میده که عصب گوش این کودک آیا میشنود یا نه و عصبش اگر پست هست چند فایز پست هست، در چه فرکانس هایی نمیشنوه. اینها رو ما همه رو ارزیابی میکنیم. بعد معلوم میشه که problem کودک چی هست. این تست رو معمولا ما کودک رو خواب میکنیم، بعد از خواب میگیریم که کودک در حین سنجش زیاد تکان نباید بخوره. برای همین باید کودک رو خواب کنیم یا اینکه اگر کودک آرام بماند میشود انجام داد. در غیر این صورت باید کودک رو خواب کنیم. بعد اینها رو که چسباندیم، با کامپیوتر سنجش میکنیم. کودکی که ما سنجش کردیم، عصبش هم در گوش راست هم در گوش چپ هیچ پاسخ خوبی ندارد. یعنی هرچی که صدای بلند، صدای آواز بلند هم فرستادیم به گوش، عصب هیچ نشنیده است. تقریبا شاید 5 فایز عصب جواب میده. برای همین این کودک باید حتما آپارات شود. اگر این عصب مشخصه که هیچ پاسخ نداده، به صورت یک خط صاف نتیجه شده. سببای زیادی هست که باعث می شود که یک کودک پست شنوایی پیدا کند. از یکی از مهمترین سببهاش ازدواج های خویشی هست، ازدواج های فامیلی هست. این ازدواج های فامیلی میتونه به طور ژنتیکی در کودک مشکل ایجاد کند، باعث پست شنوایی شود و عصب کودک problem پیدا کند. در بعضی موارد مادر در دوران که باردار هست ممکنه که کسل بشه، بیمار بشه، ممکنه که دارو مصرف کنه. بعضی از داروها میتونه روی جنین اثر بذاره و عصب شنواییش رو پست کنه. ممکن که مادر در دوران بارداری ضربه بخوره به شکم. ضربه های شدید میتونه باعث بشه که باز روی گوش کودک، روی عصب گوشش تاثیر منفی بگذاره و دچار پست شنوایی بشه. وقتی که کودک به دنیا میاد ممکن که بیمار بشه، مثلا تب کنه، تبای خیلی بالا، تمپراتور بالا، یا اینکه دچار زردی بشه. اگه زردی بشه، زردی شدید بگیره، میتونه روی عصب گوشش تاثیر منفی بگذاره و عصب problem پیدا کنه و پست شنوایی پیدا کنه. و اگر که اینو زود بهش رسیدگی کنن، وقتی زردی شدید هست اگر زود بهش رسیدگی کنن، خون کودک باید سریع عوض بشه، تعویض بشه، change بشه. اگر خون کودک سریع عوض نشه، میتونه روی عصب گوش کودک مشکل زیادی پیدا در واقع بگذاره، تاثیر بگذاره و عصب شنواییش پست بشه. بعضی از بیماری ها مثل سرخک، سرخچه، اینها هم در کودک اگر اتفاق بیفته ممکن است که روی عصب گوش کودک تاثیر منفی بگذاره و باعث پست شنوایی بشه. ولی یکی از مهمترین هاش همون ازدواج های خویشی هست. ازدواج های خویشی خیلی فائز زیادیشون ممکنه که دچار کم شنوایی بشن، پست شنوایی پیدا کنن که معمولا هم در عصب گوش پست شنوایی پیدا میشه که اینها دیگه یا باید نواشنوک بذارن هر دو گوش و یا اینکه آپارات شون که بعدا میان ما سنجش میکنیم، مشخص میکنیم problem چی هست، در چه قسمتی هست. اگر که درمانش با نواشنوک باشد که نواشنوک تجویز میشود، اگر که درمان آپارات باشد که ما به پدر مادر میفهمانیم که باید آپارات شود. این کودک حساب ازدواج خویشی بوده است ظاهرا که باعث شده که پست شنوایی پیدا کند. Мутахассисон мегӯянд, ду намуди табобати гӯш барои кӯдакон мавҷуд аст. Якум, вақте ташхис муайян кунад, ки кӯдак сатҳи шунавояш бениҳоят паст аст. Тариқи ҷарроҳӣ ва агар ташхис муайян кунад, ки ҳисси шунавоии кӯдак нисбатан беҳтар аст, он тариқи гӯшмонакҳои оддӣ барқарор мешавад. کودک قبلی یک خط صاف بود فقط، ولی اینجا قله های وجود دارد که اینها نشان میدهد که بعضی از این قسمت های عصب گوشش داره میشنود و مثلا این کودک تقریبا حدود 70 فایز پس شنوایی دارد، ولی اون کودک قبلی که صاف بود تقریبا نزدیک به 100 فایز پس شنوایی داشت. این با نواشنوک میفهمد. این اگر نواشنوک بماند، بعد کلاس های لگاپد برود، میشنود، نیاز به آپارات ندارد. Агар сари вақт волидайн кӯдаки худро, ки бемории гӯш дорад, табобат намояд, тифли онҳо дар оянда шунавояш хуб гардида, солим зиндагӣ мекунад. Пастшунавоии модарзодӣ як хусусияти муҳим дорад ва синни соли муҳим дорад. Ин синни соли мувофиқ аз навзод, аз рӯзи аввал то дери дер то 4-солагӣ мебошад, ки кӯдак дар ин синну сол бояд ҳатман ташхис карда шавад ва сари вақт табобат карда шавад. Баъд аз синни 4-солагӣ, яъне ки ҳар чанд қадар ки дер ки шуд, қисмати мағз, ҳамун қисмати мағзе, ки ба шунавоиш вобаста буд ва анализи шунавоиш вобаста буд, он қисмат инкишофаш заиф шудагӣ аст. Он вақт дигар кӯмак кардан барои ин нафар хеле душвор аст. Шояд он вақт, гӯем, шояд он вақт фақат шунавоиш пайдо шавад, гуфтор пайдо нашавад баъд аз 4-солагӣ, яъне ки дар назар дорам. Бинобар ин сари вақт ташхис кардан хеле муҳим аст ва истифодаи самакҳо, яъне чӣ хеле ки дар мардум мегӯянд, наушникҳо, ки барои гӯш истифода мебарад, ин бисёр чизи муҳим аст ва яке аз роҳҳои табобати, гӯем, пастшунавоӣ аст, ки мардум нисбати ин чиз якам бо шарм, ҳаё ё ки бо як фикрҳои, гӯем, ки нодуруст назар мекунанд ва ин чиз, ин низ боис мешавад, ки кӯдак дар оянда ба нуқси модарзодии пастшунавоӣ ва ногуфторӣ ё ки, гӯем, ки гап зада натонистан оварда мерасонад. معمولا این جور موارد هستن که فرد دچار کمشنوایی میشه و والدین فکر میکنن که کودک بی‌توجهه. میگن که ما 2 سال، 3 ساله که شک داریم، ولی فکر میکنیم کودکمون بازیگوشه، جواب نمیده یا حواسش نیست یا توجه نمیکنه و امیدواریم که بزرگتر بشه، 5 سالش بشه، 6 سالش بشه و بعدا حل میشه. ولی مسئله خیلی مهمی که اینجا هست، پدر و مادر باید بدونن اولا که کوچکترین مشکل توی بچه ها، حالا چه گوش، چه چشم، هر عضوی از بدن، باید خیلی سریع درمان بشه. چرا؟ چون که توی رشد بچه و توی بزرگسالیش تاثیرات خیلی جبران ناپذیری میذاره. مخصوصا بحث شنوایی. بحث شنوایی دو تا تاثیر خیلی مهم داره. یکی روی بحث گفتار کودک هست. تا کودکی خوب نشنوه، نمیتونه صحبت بکنه. من که زبانم به این شکل هست، به خاطر اینکه به این شکل شنیدم. کودکی که توی آلمان تولد میشه، آلمانی صحبت میکنه، چون که آلمانی شنیده. بنابراین اگر کودک نشنوه یا خوب نشنوه، این باعث میشه که نتونه گفتار خوبی هم داشته باشه. و اگر اینها به موقع، سنی که میگم خوب هست، سن زیر 6 ماه هست، یعنی کودک توی 3-4 ماهگی باید نهایت هر گونه مشکلی داره تشخیص داده بشه. اگر توی این سنین کودک مراجعه کنه، هر مشکلی باشه، هر چقدر که این مشکل شدید باشه، قابل برطرف کردن هست، قابل حل هست. Сабабҳое, ки одамон ба бемориҳои гӯш мубтало мешаванд, хеле зиёд мебошанд. Баъзеи онҳо ирсӣ мешаванд, ки ҳатто аз чанд насли пеш ба кӯдак гузаштааст. Сабаби дигар ин пеш аз таваллуди кӯдак, ҳангоми ҳомиладорӣ истеъмоли ҳар гуна доруворӣ аз ҷониби модар низ мешавад. مادران وقتی به کودکان شیر میدن، این شیر بعضا برمیگرده توی فضای گوش میانی و باعث بروز عفونت میشه که اگر موقع شیر دادن سر کودک یه مقدار بالاتر قرار بگیره و کودک خوابیده نباشه و صاف نباشه، میشه از این مسئله معمولا پیشگیری کرد. این باعث میشه که توی کودکان این مشکل پیش بیاد، ولی به مرور که سن میره بالا، اون زاویه شیپور استاش تغییر میکنه شکلش و باعث میشه که این عفونت کمتر اتفاق بیفته. Тиб муайян кардааст, ки агар як гӯш дард кунад, метавонад ба дигараш низ таъсир кунад. Дар баъзе мавридҳо ҳангоми дард кардани гӯш аз ҳар гуна мавод, аз ҷумла намак, маҳлулҳои дар шароити хона омодашуда, намади кӯҳна ва дигар ашёву моеъҳо истифода мешавад, ки ин мумкин аст ба шадидтар шудани дард ва ё осеб дидани ҳисси шунавоии одамон сабаб гардад. Аз ин рӯ, усули худтабобаткунӣ ҳангоми дарди гӯшро духтурон тавсия намедиҳанд. Аммо тибқи тавсияи духтурон, истифодаи миқдори ками равған ҳангоми дарди гӯш мумкин аст, аммо на дар ҳама ҳолат. Равғанро мо фақат дар ҳангоми ман ҳамун серумини гӯше, ки дар даруни гӯш ҷамъ мешаваду гузаргоҳи гӯшро пур мекунад, мо ҳамон вақт тавсия медиҳем, ки равған бичаконанд. Равғанро ҳам ба тарзи стерилизовать карда баъд чакондан лозим аст. Ин хел дар аз шароити хона гирифта истифода бурдем, дар оби ҷӯшондагӣ ӯро ҷӯшонда, баъд чакондан мумкин аст. Дар ҳолати илтиҳоб, дар ҳолати бемориҳои гӯш равғанро чакондан мумкин нест. Модароне меоянд, ки мегӯянд, ки мо ширамонро ба гӯши кӯдакомо чакондем. Мо ба ҳамхел тавсия додам, илтимос мекардам, ки дар гӯшҳои фарзандонашон ҳамин шири худашона начаконанд, ки ба бемориҳои занбуруғӣ оварда мерасонад. Кам шудани ҳисси шунавоии гӯш ба синну соли одам низ сахт вобаста мебошад. Ҳар қадар синну сол зиёд шудан гирад, ҳисси шунавоии гӯш низ кам шудан мегирад. Сабаби инро мутахассисон дар ғафз шудани пардаи гӯш, ҷамъ шудани намакҳо дар қисмати буғумҳо ва устухон, ки дар қисмати миёнаи гӯш ҷойгир аст, арзёбӣ мекунанд. Ин ҳолат боиси камҳаракатии устухончаҳо шуда, шунавоиро коҳиш медиҳад. Ҳамчунин гӯш якчанд намуди бемориҳо дорад. Яке аз онҳо отит мебошад, ки ин илтиҳоби канали берунаи гӯш ва пардаи таблиғ мебошад. Бемории дигари гӯш отомикоз аст. Ин ҳолат ҳангоми пайдо шудани занбуруғҳо дар дохили гӯш ба вуҷуд меояд. Ҳамин тавр, намудҳои бемории гӯш зиёд аст ва бинобар гуфтани мутахассисон, аксари онҳо табобатшаванда мебошанд. Тавсияи мутахассис: аз гӯшковакҳо ва дигар ашёи сахт истифода набаред. Баъди аз ташхис гузаштан аз дастгоҳҳои сунъӣ ба мисли гӯшмонакҳои тиббӣ истифода кунед. Ҳангоми ифлоси муҳит бо истифода аз матоъҳои пахтагин муҳофизат кунед. Аз гӯш кардани мусиқӣ бо садои баланд парҳез намоед. Гӯшҳои худро дар як сол то ду маротиба аз ташхиси тиббӣ гузаронед. Ҳангоми дарди гӯш аз ҳар гуна мавод ва маҳлулҳои дар шароити хона омодашуда истифода накунед. Кӯдакони навзодро аз замони таваллуд то синни 4-солагӣ мунтазам аз назари духтур гузаронед.